Assalomu alaykum. Tamom shahrvandon Jumhuriyat Turkiston. Tamom qishri jomea shahrvandӣ, муҳоҷирон, мухолифон, озодандешон, равшанфикрон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза мавзӯъ имрӯз 17 октябр ҳар сол дар тамоми дунё рӯзи байналмилалии мубориза бо қашшоқӣ, ҳамун камбизоатӣ аст. ҳамаро таҳлил мекунем имрӯз. Сабаб, омил, баъд бисёр мавзӯъҳое ки имрӯз ҳаст, вобаста ба ҳамин чиз ҳаст. Касе ки ҳастен шумо ҳамин номи мавзӯъро диден чия? ҳамонро англисишта freedoms from slavery tj менависен. ҳамунҷода чатда якта тайёр кунен freedom from slavery tj, баъд амро копировать кара ставит кардан бигирен. Freedom озод шудан аз ғуломӣ, сабаби аз ғуломии кланҳо, сабаби аз қашшоқӣ озод шудан аст. Ина ман мемонум ята мемонум, шумо анамира монед, майли? Инам хеле бинависен ҳаминҷода. фаҳмиден? Чатда анами чиза нависен шумо. Ина ман мондум, ина бо мемонум, ина бо мемонум. Чатда фақат анами чиз биравад. Асоси аз қашшоқӣ озод шудан инам the freedom from clan slavery in Tajikistan, борьба с бедностью, истинная свобода аз кланового рабства в Таджикистане. Хато мефаҳмед уже. Инамира копия кунен ё нависен свобод истинная именно ҳамахи агар нависен through a freedom from clan slavery in Tajikistan мемонен. фаҳмиден? Бояд читонда фақат ҳамин бошад. Чатда ҳамин бояд бурода. Чат анам хеле бояд бошад. фаҳмиден? Аминро якта копия кунем, баъд монен. Окей? Инам хеле нависен. Одновременно дига давлатҳо мебинад, одновременно и маънош ҳамун қонунҳои башар хати муайяне ки моро ғулом кардаги сабаби қашшоқии мо дар чист. Ин ҳамин 4 ҷумлада ҳамаш ҳастай. ҳар як кадом нафаре ки тамошо мекунӣ амира бин, ҳаминҷода нависен монен амира. Окей? Нами 14 нафар бошад амро нависен. Бар мубориза бо қашшоқӣ ва камбизоатӣ, сабаби аслии камбизоатӣ дар чист? Имрӯз дар баромади Созмони Милали Муттаҳид сабаби омилҳое ки ҳамин ба камбизоатӣ оварда мерасонанд мардума гуфта шуд. пеш аз ҳама ман забони тоҷикӣ мегӯем. сабаби асосан камбизоатҳои дар рӯи дунё шаъну шарафҳошон, ҳуқуқҳошон, номусҳошон вайрон шуданаш анамуро гуфта гузаштанд амирӯз дар барномаи Созмони Милали Муттаҳид. Шаъну шараф, номуси камбизоата одамое ки дороманд аст, ҳамоно ба номусаш дастдарозӣ мекунанд. ҳамин асос номус кати мешикананда. ҳамин темао буд, ман ҳозир мехонам. барои ҳамин
сабаби камбизотӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон онҷо ман навистагиём чарда мондум амора бигирен амхе нависен freedom склаве from clan Tajikistan sklave from clan Tajikistan нависен якта бигирен амуна копия кунен амҷо пастаам бигирен мондаам бигирен дига ягон ҳақорат аҳамият натиҳед. барои ҳамақа мегзарем мавзӯъ рӯзи байналмилалӣ аз байн бурдани камбизоатӣ ва фақр мавзӯи соли шаъну шараф барои ҳама дар амал бояд татбиқ карда шавад. ӯҳдадорие ки мо барои адолати иҷтимоӣ сулҳ ва сайёра якҷоя ба амал татбиқ бояд намоем. шаъну шараф барои ҳама дар амал мавзӯи умумии рӯз барои солҳои 2022-2023 мебошад. номусем камбизоатҳоро чӣ мекунанд? мерасанд номусшонда одамои сумдор, одамое ки власт доранд, одамое ки чӣ доранд, аммо одамои асосан ҳамин глобальни проблемае ки имрӯза созмони милал буданд. шаъну шарафи инсон на танҳо як ҳуқуқи инсон аст, балки дар асоси тамоми дигар ҳуқуқҳои бунёдӣ қарор дорад. ҳамин тариқ шаъну шараф мафҳуми абстрактӣ нест, он ба ҳама тааллуқ дорад. имрӯз бисёр одамоне ки дар фақри абадӣ зиндагӣ мекунанд бо он рӯбарӯ мешаванд ки шаъну шарафи онҳоро инкор мекунанд ва эҳтиром намекунанд. рӯзномаи 2000 мубориза бо фақр то соли 2030 бо ӯҳдадории худ барои хотима додани камбизоатӣ, ҳифзи сайёра ва таъмини сулҳу шукуфоӣ барои ҳамаи одамон дар саросари ҷаҳон ҳамон ваъдаеро ки дар эъломияи умумии ҳуқуқи башар сабт шудааст тасдиқ мекунад. аммо воқеияти имрӯза нишон медиҳад ки то ҳол 1.3 миллиард нафар дар фақр умр ба сар мебаранд ва қариб нисфи зиёди онҳоро кӯдакон ва ҷавонон ташкил медиҳанд. асосан кӯдакҳои ҷошу ҷавоноя 1.3 миллиард мегӯяд хай бисёрай фақр. ман медонам ки бидета 6 миллион 7 миллиард население бошад, қариб 5 миллиардаш дар фақр зиндагӣ мекунанд, қошон вайрон мешавад. имсол 35-ум солгарди рӯзи ҷаҳонии мубориза бо камбизоатии шадид ва 30-юмин солгарди рӯзи байналмилалии мубориза бо камбизоатиро таҷлил мекунад. ин рӯз ба миллионҳо одамоне ки аз камбизоатӣ азоб мекашанд ва ҷасорати ҳаррӯзаи онҳоро эҳтиром мекунанд ва ҳамбастагии ҳаётан муҳими глобалӣ ва масъулияти муштараки мо барои хотима додан ба камбизоатӣ ва мубориза бо ҳама шаклҳои таъбизро эътироф мекунад. маълумоти умумӣ дар ҷаҳоне ки дорои чунин иқтисод, фановарӣ ва захираҳои молӣ пешрафта аст, қобили қабул нест ки миллионҳо нафар дар фақри шадид ба сар мебаранд. камбизоатӣ танҳо аз мушкилии иқтисодӣ нест, балки он аз имконияти зиндагии шоиста маҳрум кардани мардум аст. одамоне ки дар камбизоатӣ зиндагӣ мекунанд бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ мешаванд ки ба онҳо барои татбиқи ҳуқуқи худ ва мубориза бо камбизоатӣ монеъ мешаванд. аз ҷумла шароити меҳнати хатарнок, манзили бехатар, набудани ғизои солим, дастрасии нобаробарӣ ба адолати суддӣ, дар ҳаёти сиёсӣ иштирок надоштан, дастрасӣ маҳдуд ба хизматрасониҳои тиббӣ. яъне ки дар ҷаҳоне ки дорои чунин иқтисоди фановарӣ ва захираҳои молиявӣ пешрафта аст, ҳамин ҳар як давлат ресурсҳо дорад ки ҳамон ресурс мегӯяд қобили қабул нест ки миллионҳо нафар дар фақри шадид ба сар мебаранд. камбизоатӣ танҳо як мушкили иқтисодӣ нест, балки он аз имкониятҳои зиндагии шоиста маҳрум кардани мардум аст.
یعنی محروم دا نمیتونن مرا خیچون میخورن خیچون خوشرو میپشن خیچون زندگی میکنن دیگر رو دا نمیتونن اما اساسا политико ва камбизоатҳо дар сиёсат ҳатто иҷозат намедиҳанд мегӯ дар майдони сиёсӣ иҷозат наметаванд камбизоат анги мо мебуроем ба ҳарчи меган ку ам хеле айда вазъият дар тоҷикистон и фикрони армияи мардумии озодихоҳ мардуми тоҷикистон аст вазъият дар тоҷикистон ва чӣ дар байни мардум ва ҳатто дар хориҷа рӯз аз рӯз бадтар мешавад дар байни тоҷикҳо давлат ва тамоми шохаҳои ҳокимият ва ҳатто лидерони оппозитсия аз ҷониби клан ва гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ғабз карда шуданд қишри оддии коргар ва деҳқон хоҳ дар тоҷикистон ва чӣ дар хориҷи кишвар ки муҳоҷири меҳнатӣ ё мухолифони сиёсӣ ҳастанд ва ба кланҳо иртибот надоранд ва ҳатто дар кишварҳои рӯй ба тараққӣ дар ҷаҳон паноҳгоҳи сиёсӣ хостааст нисбат ба онҳо меъёрҳои байналмилалӣ конвенсияи женева дар бораи мақоми гурезаҳои сиёсӣ аз соли 1951 амал намекунад ва бисёре аз онҳо статус надоранд ки нормаҳои байналмилалии ҳуқуқи башар паймол карда мешавад ва ба аксари онҳо ҳуҷҷатҳо дода намешавад ва бинобар ин сабаби дар таъқиби сиёсӣ қарор доштан дар як ҷо изолятсия карда шуда ҳамчун қувваи кории арзон истифода бурда мешавад зеро ин ҳақиқат аст ва ман яке аз ин онҳо буда ва қурбонии ин тамоми системаи байналмилалии ҳукумати кишварҳо дар тамоми ҷаҳон шудам миллати тоҷики ман аз ҳисоби искусствени ҳамн қалбаки искусствени камбизоатӣ ва фақр ки ба зиндагиашон ин гурӯҳи муташаккил ҷиноятӣ ва кланҳо овардаанд дар рӯи ҷаҳон қурбонии методи муосири ғуломдорӣ ва амалиётҳои низомӣ дар ҳар гуна ҷангҳо гаштаанд яъне ки иҷода ман гуфтам иҷода аз ҳисоби мардумо пурсида биромадем искусственно камбизоат кардагӣ гурӯҳҳое ки ҳастанд давлата ғабз кардагӣ аз ду ҷониб одамои худшона мондагианд муҳоҷирои меҳнатие бурда ҷангҳои искусственно истифода бурдаистанд оно тоҷикҳо мурданд бо ҷангҳода мурданд ин имрӯзу радио озодӣ дай ҷангҳода мебаранд тоҷикҳора ҳатто паноҳандои сиёсӣ ки кланҳода нестанд специально ҳуҷҷат наметиҳанд мигрантҳои ха ҷангда бурдаистанд ина азоб дода ҳамин бурдаистанд киштаистанд уҷода паноҳандои сиёсиш ки ҳаст кланда нест иёша бо иҷа меёрона изолятсия мекунанд ҳуҷҷат наметиҳанд кланда нест ва ҳамчун қувваи кории арзон методи нави ғуломдорӣ истифода бурда мешаванд гуфтам фаҳмиде ва қурбони ҳамхе ҷангҳо гаштагианд қурбонии ҷангу савримени рақсва гаштагианд тоҷикҳо дар рӯи ҷаҳон барои анамақа сабабаш нобаробар тақсим кардани шохаҳои давлат ҳукумата идора намудандаш нобаробар тақсим кардан баъд нобаробар тақсим кардани ресурсҳои давлатӣ дар байни тамоми қишри ҷомеа барои ҳамин асоси ҳамин ки ин искусственно ташкил карда мешавад барои нигоҳ доштан ҳамихе нигоҳ доранд ки фикрҳошон банд шавад нон қати банд шавад агиҷо нон ёвум гуфта нон ёвум мегӯд барои нон меравад ҷанг мекунад мурдаистай нон ёвум мегӯд барои нон меравад намедонам худша греза мекунад ҳарчи мекунад лиҳби бумрад ҳамихе кара мекушанда ин яке аз методҳои ҳамино аст барои ҳамин ман шумода мегӯм ки иҷода чатда анамин калимае ки ҳозир ман ина менависам анамин калимаи нависем копия кара англиси шайка анамина нависем ки асоси сабаби ҳамаи проблемаи мо ҳамин дарни анамин калимае ки ман мондаистам иҷода ҳаст
бояд одновременно чаҳати аҳамиянати ҳақоратӣ ягон чӣ нанависем. Ҳамин нанависем, ки шитоби мардуми дигар давлатҳоям ки мехонад бинад, ки чӣ ба мо хатиртарӣ мекунад, кӣ мекунад, сабабиш чӣ, ҳамин кланҳоро нест кардан намешавад. хат тарафи мо шавам, мо як соат нест мекунем хидмат ҳамин кланҳоро. Ҳамин чизҳоро нависем, намҷида ман нависта мондум. Ина ҳама дидести буромадаестай. Анакун русишта мехонум, бо бародаро баъд англисишта мехонум. Китоби понятливи мешавад да ҷомеаи ҷаҳонӣ да. Причина нищеты сегодня каждое 17 октября каждого года отмечается День борьбы с нищетой по всему миру. И сегодняшняя тема в Объединенной Организации Наций была о том, что Организация Объединенных Наций была угнетение права нищих и права достоинства нищих. Поэтому была такая тема, буду читать. Достоинство для всех на практике. Тема сегодняшняя. Обязательства, которые мы вместе берем на себя во имя социальной справедливости мира и планеты. Достоинство для всех на практике – это общая тема дня на 2022 по 2023 года. Достоинство человека не только само по себе является фундаментальным правом. Она лежит в основе всех других фундаментальных прав. Таким образом, достоинство – это не абстрактное понятие. Оно принадлежит каждому. Сегодня многие люди, живущие в постоянной бедности, сталкиваются с тем, что их достоинство отрицается и не уважается. Своим обязательством покончить с бедностью, защитить планету и обеспечить всем людям во всем мире мир и процветание. Повестка дня на период до 2030 года подтверждает то же обещание, которое было закреплено во всеобщей декларации права человека. Однако сегодняшняя реальность показывает, что 1,5–3 миллиарда человек по-прежнему живут в условиях многомерной нищеты. Причем почти половина из них дети и молодежи. В этом году исполняется 35 лет Всемирному дню борьбы за преодоление крайней нищеты и 30 лет Международному дню борьбы за ликвидацию нищеты. Ликвидация нищеты. Этот день дает должное миллионам людей, страдающих от бедности и их ежедневному мужеству, а также признает важнейшую глобальную солидарность и общую ответственность, которую мы несем за искоренение бедности и борьбу со всеми формами дискриминации. Общие сведения. В мире со столь развитой экономикой, технологией и наличием финансовых ресурсов является недопустимым то, что миллионы людей живут в крайней нищете. Нищета – это не просто экономическая проблема, это лишение людей возможности вести достойную жизнь. Люди, живущие в нищете, сталкиваются со многими проблемами, которые лишают их возможности осуществлять свои права и бороться с нищетой, в том числе опасные условия труда, небезопасное жилье, недостаток здоровья и пищи, неравный доступ к правосудию, отсутствие возможности участия в политической жизни, ограниченный доступ к
услугам здравоохранения. Ситуация в Таджикистане среди моего народа даже за границей ухудшается день ото дня. Государство и все ветви власти в Таджикистане и лидер оппозиции все из кланов и ОПГ. Мой простой народ, что в Таджикистане, что за границей, даже те, кто является обычными трудовыми мигрантами или политическими оппозиционерами, родовой состав, и не имеют отношения к кланам, и просили даже политического убежища в развивающих странах мира, в отношении них нормы Международного Женевской конвенции о статусе беженцев с 1951 года не действуют. И многие их не имеют статуса. Они преследуются со стороны власти. Их международные человеческие права нарушаются. Им не дадут документов и нормально развиваться и работать. Они изолированы в одном месте, на одной территории. И как дешевая рабочая сила. Это факт. И я один из них, из жертв всей этой международной системы правительства стран во всем мире. Таким способом, из-за нищеты, многие страны используют мой народ, таджиков, как инструмент. И они становятся жертвой современной работорговли и военной действий. Из-за того, что в Таджикистане нищета и клановая система, что внутри Таджикистана, что со стороны многие лидеры таджикской оппозиции, из этих кланов, простому народу очень тяжело, даже простым мигрантам, простым политическим оппозиционерам, которые находятся за границей, потому что им не дадут, что там нормально развиваться среди мигрантов, и что за границей не дадут определенного статуса для беженца, чтобы они нормально развивались и нормально жили. Это искусственная такая метод современное рабовладение, который многие страны используют для дешевой трудовой силы, и как вот для военных действий, которые сегодня многие из трудовых мигрантов из Таджикистана, которые работают в России, из-за денег идет на войну вот на Украину. За границей многим людям и многим беженцам, которые есть, не дадут документов специально, изолируя их в одном месте. Это какая-то, может быть, договоренность между этими кланами и между странами, чтобы использовать Женевскую конвенцию как перекрытие для своих грязных намерений и грязных политических игр. И таким путем других использовать как щит для своих политических целей. Поэтому каждый мой народ уже это понимает, уже это знает. Единственное, когда мы знали вот такую ситуацию, мы уже давным-давно была такая амот, это и политическая, и военная народное движение, которое борется с диктатурой и с клановым режимом. Поэтому я на русском тоже объяснил, а теперь буду на английском. 2022 theme Duty for all in practice commitments
We make talk for social justice, peace, and the planet. Dignity for all in practice in the overly time of the day for 2022 2023. Human dignity is not only a fundamental right in itself in their lies of other fundamental rights. Tools digital is not a abstract concept. It belongs to everyone. Today, many people living in perpetual poverty face the fact that their dignity is denied and not respected, which is commitment to end poverty, protect the planet, and ensure peace and prosperity for all people around the world. The 2030 uh, agenda reference the same promise that was enshrined in the Universal Declaration of Human Rights. However, today's reality shows the 1.3 billion people still live in multidimensional poverty and almost half of time are children and young. This year makes the 35th anniversary of the World Day for the eradication of extreme poverty and the 30th anniversary of the International Day for the Eradication of Poverty. This day pays tribute to the millions of the people who suffer from poverty and their daily courage and recognizes the vital global solidarity and shared responsibility we have to empower and combat all forms of discrimination. General information in a world with so and advanced economy, technology, and financial resources, it is unspectable the millions of people living extreme poverty. Poverty is not used an economic problem, is the deprivation, deprivation of people of the opportunity on lead a decent life. People living in poverty face many challenges that prevent them from excusing the rich and fighting poverty, including dangerous working conditions, unsafe housing, lack of food, healthy food, careless access to justice, inability to participate
capital in political life, limited access to health and service. The situation in Tajikistan and among my people, even abroad, is deteriorating day by day. Status and all branches of government in Tajikistan and the leaders of the opposition are all from clans and organized crime groups. My God, people whether in Tajikistan or abroad, abroad, even though this is war era ordinary labor migrants or political oppositionists and are not related to clan and have asked for political asylum in the developing countries of the world in relation to time the norms of the International Geneva Convention on the Status of Refugees of 1995 do not operate and many of them do not have a status. They are persecuted by the international human rights violated. They will not be given documents and develop and work normally. They are isolated in on one place, on one territory, and how cheap labor is a fact, and I am on of time and the victims of this entire international system in three international system of government of country all over the world in this way due to poverty many countries use my Tajik people as a tool and they become a victim of the modern slave trade and military action. مردم تاجیک همچون از حساب کمبیزاتی همچون غلام در تمام جا استفاده برده می شوند همچون قوه کاری ارزان و از پشت کلان از پشت گروه متشکل جنایتی که سری قدرت دا آمد ای پشت همون رسورس می دزنه مردم دا خشلو تقسیم نمیکنن ای پشت این همی سببا مردم زندگی خوب ندارد بنابر همین سبب اینا میروان جنگ اوکراین اینا میروان جنگ سوریه میروان اینجا گریزه میکنن اونا трудовой میگرانت میشن و قربانی همین بازی های گئوپلیتیکی دنیا میشوند حسابی که همه خودشون میکنن اسکوسو نمیکنن حتی گفتستان که گریزه ها را حجت نمیتن بسیاریش که در همون اروپا بسیار دولت ها هست حجت نمیتن و همون یک جا ایزوляция دمیشتن ایزوляция психологичен друг میگود کسی چه میداند اولوانی психологически атака میکنن мозгиш да و автоматически یا میبرن یا یکون алкаш میکنن یا недееспособный میکنن да одама همون کارناشوی هم کردن да
маҷбур мекунанд, штоби ҳамун ҳамчун метода ҳамчун исследование мебаранда, азобда мемонанда, якҷода изолясияда монанда, штоби одам тоҷик ҳамтун инструмент дар тамоми дунё истифода бурда мешавад. Барои ҳамин бояд тоҷикҳо уже ин чизро дарк кунанд. Ягон давлати дунёда шуморо ждат накардеса, ман гуфтагием шумода ягона давлат давлати Тоҷикистон аст. Куҷода ҷанг ина мераванд, ҷанг да уна рафтаистанд, киштаистанд, иша парондад бо киштаистай. Ҳама ягон каса дар кор нестай тоҷик. Барои ҳамақа имрӯза мавзӯъ ҳамун номи мавзӯям ман мондагиам ҳамиҷада ки озодӣ сабаби камбизоатӣ барбас нишитой номи мавзӯъ бошад. ҳамун личенишда ҳамина табобаташ озод шудан аз ғуломӣ. Аз ғуломӣ яъне кланҳо. Инамиҷа ман навистаистам, ина англисии чанд забон қатӣ. Инами озод шудан аз ғуломии кланҳо. Фаҳмидем? Инам хеле менависем. Рафтам мегӯяд шумо гӯш кунед. Шумо нависанда хиштон намебиёяд ку ман менависам. Баъд барои ҳамақа шумо ҳамин якта копия кун амира монен ҳаминда комментария ҳамин видеода анаминҷада ман чӣ навистум анамро бигирен. Истинная свобода от кланового рабства в Таджикистане. Мы требуем свободу от кланового режима в Таджикистане. Навис меброяд. Англисишкати ҳамуна мон. Озод шудан аз ғуломӣ. Озод шудан аз ғуломии клан. Озод шудан freedom склаве Таҷикистан. Клан склаве Таҷикистан. Freedom клан склаве Таҷикистан. Ана хеле бинависен. Комментарияда монед. Штоби мардуми дунё донад. Асосан нависен. Подписка касе ки ҳаст, подписатсия кун каналда. Канал ягон чи нест. Канали танҳо оиди озодии мардуми тоҷик дар куҷо будан гап мезанад. Ягон чи нест. Канали мардумӣ аст. Аз мардум ташкил шудааст ва ба мардум дахл дорад. ҳаракати озодихоҳа каналаш аст. Яъне канали партизанӣ аст. Мардумӣ аст. Танҳо мақсад ба расидан озодӣ аст ва ресурсҳо баробар дар байни ҷомеа ва тамоми қишр, тамоми маҳал, минтақа баробар тақсим шуданаш аст. Дигар чизе нест инҷа. Барои ҳамақа ҳар як кадомот бояд уже пеш бирен. Бас аст ин ҳамин мо ресурса гап задем, Эмомалӣ Раҳмон рафт унам маҷлисишда Қазоқистонда маҷлис кард, унам ресурса гап зад ку. Мо мегӯем ки партизанҳо ҳурмат кунен, тирижди ҳурмат мекунем, ҳамун гапҳои моро гап зад, ҳамун записҳои мода ҳаст ҳамин гапҳо. Барои ҳамақа шумо ҳар як кадомот ман гуфтагием шумода миллионҳо бор записа айсарош тамошо кунен, дигарода тақсим кун, барои зинда монданат роӣ кун. ҳар як запис ба манфиати мардуми тоҷик аст. Ман бисёртар тоҷикӣ гап мезанам, шуби мардуми ман ба савол шавад. Барои ҳамун бисёр забона ман чи забонҳое ки медонам, хидмиёт гирифтагиам, ӯро истифода намебарам. Забони тоҷикӣ гап мезанам ки тоҷик доно шавад гуфта. Тоҷик қурбони инамин ҷангҳои сунъию намедонам, ҷангҳое ки ғуломоро нест кардану барои ресурсайку худшон бихӯрану дигароро нест кунанд. Инами хеле бозида гирифтор шудаистай тоҷик. Барои ҳамин ҳаматайку имрӯза мавзӯъ ҳамин буд. Асоси аз камбизоатӣ баромадан, озод шудан, ин чи аст? озод шудан аз ғуломӣ аст. Аз ғуломии кланҳо, аз ғуломии минтақаҳо, аз ғуломие ки як ҳокимията ғасб кардааст ва лидери оппозитсия ки бо ҳамун кланҳо ҳаст. ҳамин чизо озод шудани тоҷик аст. То ҳамино ҳаст, ҳама то охира ғулом мемонад. Рост мегӯям Иван,
Андрей Иванов. лекин мардум бояд худаш бедор шавад. Вақте бедоршавиш омадагии сабаби озод шудан ман навистагим ҳаминҷода барои ҳамин ба диққаттон раҳман бародаро, бояд озод шавем. озод шудан, ай камбизоатӣ озод шудан, ай ғуломӣ озод шудан, ай мигратсия, намедонам мигрант, ҳамин чи муҳоҷири меҳнатӣ, муҳоҷири сиёсӣ, намедонам мухолиф, ай ҳама чи озод шудан якта. мубориза бо тариқи озодихоҳӣ, партизанӣ бо клан ва гурӯҳҳои муташаккиле ки давлата чи уҷада ғасб намудагиянд, чи дар берун лидерои хичону монда ҳамата контрол доранд. бояд барои озод шудан инамин корро бояд ҳар як кадом инсон кунад. зинда бошен, саломат бошен. Поёни ҳамин записта поёнишда будроен, ҳамун мавзӯи чи шай аймуҷара бухонен, ҳамуҷада ҳаст. ҳамаро копия кунен, ҳамаро нависен, комментарияда ҳамо чизоро нависен, лайк монен, каналда обуна шавен ва ба дигарҳо тақсим кунед. Саломат бошен бародарон.